зиндагӣ ишқ футбол навишта шудааст дар девори ин тараб хонаи варзишӣ дар теҳрон. дар кишварҳои дигари ҷаҳон чунин навиштаҳо ҳеҷ касро дар ҳайрат намегузорад, вале дар Эрон чанд соли пеш дидани чунин саҳнаҳо амри маҳол буд. дар як толор барои тамошои бозӣ ҳамзамон мардону занон ҷамъ омаданд. ҳама дар якҷо нишастааст, касе ҷои дигареро танг намекунад. вале барои сокинони ҷумҳурии исломӣ ин як имконияти нодир аст, ки дар як маҳфили калоне ҳамроҳ бо дигарон нишаста бозӣ тамошо кунанд. чунин имконият инчунин дар фанзона ё нуқтаҳои вижаи тамошои футбол дар марказҳои тиҷоратӣ ҳам мавҷуд аст. баъди инқилоби исломии соли 1979 инак 40 сол мешавад, ки занҳоро ба дохили варзишгоҳ барои дидани футбол роҳ намедиҳанд. бархе ҳаводорон таҳти хатари ҳабс шудан бо либоси мардона талош мекунанд пинҳонӣ вориди варзишгоҳ шаванд. ҷани Инфантино, раҳбари Федератсияи байналмилалии футбол, гуфт, ки ин ҳолат ба зудӣ тағйир меёбад. мо дигар интизор шудан наметавонем. мақомоти эронӣ моро мутақоид карданд, ки рақобатҳои баъдии байналмилалиро занҳо низ тамошо карда метавонанд. ин хеле муҳим аст, чун ин ҳолат 40 соли охир рух надода буд. мо бо ин иктифо карданӣ нестем. ҳарфҳои ин марди баландпояи швейсариро мақомоти Эрон ҳам тасдиқ карданд. мақомот дар Теҳрон нагуфтанд, ки чаро баъди қариб ним аср билохира ба гузашт роҳ доданд, вале зоҳиран фоҷиаи моҳи сентябр онҳоро водор кард, ки муқарраротро сабуктар кунанд. он замон духтари обӣ, ки ҳавохоҳи футбол буд, барои ҳукми зиндоне, ки додгоҳ содир кард, худро оташ зад. معتقد هستیم که زنان میتونن در ورزشگاه حضور داشته باشن و شما هم میپذیرید که عده‌ای هم در جامعه نگرانی داشتن از این حضور. дар Эрон як қишри ҷомеаро муҳофизакорон ташкил медиҳанд. дар миёни онҳо ҳам занон ва ҳам мардон ҳастанд. рӯзи душанбе онҳо дар назди бинои ҳукумати Эрон истеъфои вазири умури варзиши кишварро талаб карданд. қарор аст рӯзи панҷшанбе, замоне ки тими мунтахаби Эрон дар майдон дар муқобили Камбоҷа ҳозир мешавад, гурӯҳи муҳофизакорон дар назди варзишгоҳ эътирози навбатии худро барпо кунанд.